ҳамоиши илмӣ назариявӣ дар мавзӯи Наврӯз рамзи ваҳдат, равобити дӯстона миёни кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон ки бо ибтикори роҳбарияти Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ баргузор шуд, ҳамкориҳои неки ин се кишвари ҳамсояро фарогир буд. иштирокчиён изҳор намуданд, ки муносибатҳои дипломатие ки байни Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон дар шакли нав барқарор шуданд, муносибатҳои тарихӣ, эътимоду боварӣ ва муносибатҳои иқтисодиро миёни кишварҳои ҳамсояи наздик густариш медиҳад. ин вохӯрии тарихӣ бори дигар аз сиёсати сулҳҷӯёнаву инсонпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳӣ медиҳад. гузашта аз ин рӯйдоди мазкур барои таъмини амнияту субот дар минтақа нақши муҳим бозида, ҷиҳати тавсеаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҳар се кишвар дар самтҳои алоҳида заминаи устувор фароҳам овард ва асолати тарихан ҷашни инсондӯстиву рафоқат байни миллатҳо будани Наврӯзи байналмилалиро собит сохт. наврӯз худаш рамзи дӯстӣ аст. сарҷамъии тамоми мардумро тақозо мекунад ва маҳз ҳамин наврӯз бо омади худ тавонист ки мардуми минтақаро бо ташаббуси сарвари давлати тоҷикон дар хуҷанд сарҷамъ кунад ва барои сулҳу дӯстии ин минтақа онҳо фикру андешаҳои худро иброз доштанд, имзоҳои худро гузоранд. дар идома гуфта шуд, ки муддати асрҳо халқҳои ин кишварҳои ҳамсоя ҳамкории хуб намуда мероси муштараке офариданд, ки то имрӯз аҳамияти худро гум накардааст. ҳоло бошад ин мероси тарихӣ барои рушди ҳамкориҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ нақши муҳим мебозад. муносибатҳои неки Тоҷикистон бо Қирғизистон ва Ӯзбекистон, ки бар пояи накуҳамсоягӣ, баробарҳуқуқӣ, эҳтиром ва бо назардошти манфиатҳои ҳамдигар асос ёфтаанд, дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. лозим ба таъкиди хос аст, ки як қатор давлатҳо ва созмонҳои байналмилалӣ имзои санадҳои муҳими таърихӣ, шартнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон доир ба нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се мамлакат ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадиро ташаббуси шоиста ва намунаи ибрат маънидод намуданд.